салом дӯстон, айни замон дар поёни политехникум қарор дорем назди дарвозаи маҳаллаи Чортуд. аз ин тараф худи политехникум ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. Дӯстони азиз, ҳавлӣ аз ду тараф раҳ дорад, ҳам аз тарафи дарвозаи Чортуд ва ҳам аз тарафи раҳи нав. Дӯстони азиз, дар ин ҷо калисавои раҳи нав аст ва худи ҳавлии фурӯшӣ тамошо мегиромед. ман ҳамин ҳавлӣ мебошад, ҳавлии зард ва аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори Балх, раҳи нав ва худи ҳавлии фурӯшӣ. ноҳияи Сино, маҳаллаи Чортуди поён, хонаи рақами 682. дӯстони азиз, пешакӣ мегӯем, ман ҳамин деворе ки мебинед, ин деворро ҳамсоя аз ҳисоби худаш мебардорад ва ман ҳаминам боз ҳам болотар мебардорад. дӯстони азиз, худ ҳамсоя ҳамин корро мекунад ва худи ҳавлии фурӯшӣ. дар умум дӯстони азиз 8 дар хона дорад. ин як ҳуҷраи истиқоматии зимистона ва ин бошад бинои асосӣ. дар бинои асосӣ дар якум ошонаш 3 дар хона ҳаст ва гараж. дар дуюм ошона бошад 4 ҳуҷраи дигар ва ҳоҷатхонаву ҳамом. дар ин тараф боз як бинои дигар аст дӯстони азиз, дар он ҷо ҳоҷатхонаву ҳамом ва дегдон хона ҳаст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. масъалаи об умуман мушкилӣ нест, бо барқ ва об таъмин аст. свет ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. дар шаҳр дохил мебошад. дар ин ҷо гараж тақрибан 5 ба 7.5, 5 ба 8 мебошад. ҷои мошинмонӣ, ин ҷо даромадгоҳ, роҳрав, якуму дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, сеюм ҳуҷра, якум ҳуҷра дӯстони азиз ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷра. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки дар наздикиаш мактаб аст. ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона. дар дуюм ошона дӯстони азиз, боз чӣ хеле ки мебинед 4 ҳуҷраи дигар аст. аз ҳамин 4 ҳуҷра дуташ бо таъмири хуб таъмин аст, дутаи дигараш падъа бо таъмир мебошад ва дар мобайн ҳоҷатхонаву ҳамом аст. аз рӯи ҳисобмон агар гирем дӯстони азиз, 4 ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. чӣ хеле ки қайд кардем, хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ин меҳмонхона ва аз меҳмонхона дӯстони азиз раи калонро дида мешавад. марҳамат. сабти дуюм ошона ба анҷом расид. мефуроем ба поён пеши ошхона. баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем. ҳамон, ҳоҷатхона ва ин бошад дегдон хона. дар қафои бина боз ҷои холӣ ҳаст.
нархи ҳавле бошад 960 000 сомонӣ, 90 000 доллар боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ ва иваз мешавад бо мошин болои пул дода шавад. Рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран, ҳар ду рақам WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида маслиҳат кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, дар маҳаллаи Чортуд ҷойгир аст, наздики раҳи нав, наздики раҳи калон. Ва ба ҳамин набор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.